شبکه تیمور میدیا تقدیم میکند. владимир зеленский дар мусоҳиба бо шабакаи амрикоӣ SNN изҳор дошт ки омода аст бо президенти русия владимир путин гуфтушунид кунад. ҷаҳон аллакай дарк мекунад ки президенти федератсияи русияро сари мизи музокирот шинондан лозим аст, дар ҳоле ки бо ӯ алон нишастан сари мизи музокирот мехоҳанд ва ман ҳам ҳамчунин, афзудааст Зеленский. ёдрас мешавем ки русия амалиёти низомӣ дар украинаро субҳи барвақти 24 феврал шурӯъ карда буд. раис ҷумҳури русия владимир путин ҳадаф аз онро ҳимояти мардуме ки тӯли 8 сол аз тарафи режими Киев мавриди тамасхур ва наслкушӣ қарор доштанд унвон кард. ба ин манзур ба гуфтаи ӯ ғайринизомисозӣ ва ноҷудоии Украина таҳвили муҷримонаи ҷангии масъул дар ҷинояти хуношом алайҳи сокинони мулкии Донбасс ба додгоҳ барномарезӣ шуд. бинобар баёнияи вазорати дифои Русия, нирӯҳои ҳарбии ин кишвар танҳо зерсохторҳои низомиёни Украинаро ҳадаф қарор медиҳанд ва ин амалиёт шаҳрвандони мулкиро таҳдид намекунад. ба ҳимояи нирӯҳои ҳавоии Федератсияи Русия ҳуҷуми гурӯҳҳои Ҷумҳурии Халқии Донбасс ва Ҷумҳурии Халқии Луганск доман мегустаранд. ин ҷо ҳадаф дар бораи забти Украина нест, гуфт раис ҷумҳури Русия. дар рӯзи панҷшанбеи 28 феврал ҳаятҳои Русия ва Украина дар вилояти Гомели, Беларус музокирае баргузор карданд. он 5 соат тӯл кашид. тавре ёвари раис ҷумҳури Русия Владимир Мединский гуфт тарафайн кулли дастури корро баррасӣ ва нукотеро барои пешбинии мавозеъи муштарак пайдо карданд. дидори баъди ҳаятҳои русӣ ва украинӣ дар марзи Беларусу Лаҳистон доир хоҳад гашт.